салому алайкум бародаро. Ба касе лозима хиҷома гирифта бародари мо дар шаҳри Ваҳдат хиҷома занимат мекунад. Номерош дар болои экран муроҷиат кунед. номи канали Фироҷон Меликов салом расонед. ҳиҷома гирифтан ҳам кори савоб аст ва ҳам барои саломатӣ фоидаовар. акнун мо дар шаҳри Ваҳдат. сокинони шаҳри Ваҳдат, марҳамат ба маркази саломатии Сино барои ҳиҷома бо усули нав. дарди сар, астрахандроз, дарди пой ва дигар узвҳо, пас марҳамат. аслан ҳиҷома қариб ба тамоми бемориҳо давост. ва рафту шумо чизе нафаҳмидед, пас ҳатман занг бизанед. 88 445 85 85 ва 98 118 88 84. бахтиёр ҳиҷома.